салом дуруд шунавандагони азиз, соати дуввуми барномаи роҳатбар аст ва имрӯз ба барномаи роҳатбар сароянда, ҳунарманд, шоумен, коргардон ва продюсер омада натавонистанд. Мутаассифона ба ҳамин хотир мо даъват кардем Сулаймон Сафаровро. Хуш омадед ба барнома. Салом алейкум Фирдавсҷон, салом ба ҳама шунавандагони радиои Азия Плюс. саломи дуруди худро мерасонам ва ба ҳамаи шумо рӯзи бобарокро таманно дорам. Саломат бошед, сипос мегӯям. Уман яке аз хусусияти Сулаймон Сафаров ба ман зиёд писанд аст ки он кас ҳаҷв ҳазлу шӯхиро мебардоранд ба қавле. Ба ҳамин хотир мо хушҳол ҳастем ки шуморо даъват кардем. Сипос мегӯем ки даъвати моро пазируфтед. Албатта ташаккури зиёд. саломат бошед, ба шумо сипос мегӯям. Ва ман як чизро фаҳмидан мехостам. ба чӣ хотир маро ба шоми душанбе даъват накарданд? Яъне вобаста ба параметрҳо мувофиқат мекардам. Ровии маъруфи телевизион ва радио, мухлисон зиёданд, мухлисони хаёлӣ албатта. Ва албатта миёни он қадар меҳмонон, шахсоне ки омадан, шояд ки маро намедид касе, яъне мушкилӣ намешуд. Ба ҳар навъ шӯхӣ мекунем. Хуш омадед мегӯем бори дигар ба барнома. ҳиссиёт чӣ гуна аст уман имрӯз? Кор зиёд буд аз субҳ? бале, имрӯз мо дар сабти филм будем. айни ҳол ҳозир аз сабти филм омадем ки як бора якчанд филм ва сериал ба навор гирифтаистем. мо ба ин мавзӯъ ҳоло бармегардем. яъне ки кор бисёр ҳозир аст. ба худо ва шукр меган ҳамин кор бошад. воқеан ҳам саломат бошед. Акнун Сулаймон яку як бора ҷаҳиш кард ба мавзӯи кор ва фаъолият, вале мо каме дар мавриди оила суҳбат мекунем. Соли 2022 ҳангоми сабти Ишқ Пул Душанбе ва ҳатто чунин як саҳна буд ки мо дар якҷоягӣ бо шумо кор мекардем, яъне акай Ромиз ва ҳуқуқшиноси акай Ромиз, шояд баъзе аз тамошобинон дар шабакаи YouTube моро шинохтанд. Як саҳнае бозӣ карда будем ва мавриди, яъне дар вақти ҳамун сабти ин, яъне ба наворгирии силсила филм, чунин як сару садоҳо баромаданд ки оилаи Сулаймон Сафаров ҳангоми ба наворгирии, яъне дар филм Сулаймон Сафаров рашк мекунанд. Аз он вақт то ин ҷониб тағйирот ҳаст, беҳтар шудааст, боварӣ беҳтар аст ё на? дар мавзӯи рашк як мавзӯи бисёр калон аст, барое ки на танҳо ба оилаи ман, ба оилаи ҳар як шаҳрванд дахл дорад. ин рашки зан меган, агар зан рашк надошта бошад дӯст намедорад. барои ҳамин вақте ки рашк дорад, аҷал ман хурсанд мешавам ки мегӯм хаёли ман интересни будаям. барои ҳамин як чиз хафа шидан дар кор нест ки ҳамаи кор бояд меъёриш қатъӣ бошад. ҳам рашк, ҳам бадбинӣ, ҳам нағзбинӣ, ҳамаи чӣ меъёри худро дорад. агар аз ҳад гузаронӣ, мисол як одам дар хубӣ бисёр кунӣ, аз ҳад гузаронӣ, вай одам болои сард мебурӯяд. дар ҳама мавзӯъ ба фикрам ҳам хеле аст. фаҳмо, яъне ба фикрам як посухи хуб гирифтем, қаноаткунанда. ҳола, яъне дар натиҷа ҳоло беҳтар аст ба назарам. ҳоло беҳтар нест. ҳоло ҳам хеле аст. ҳоло ҳам рашк мекунад, лекин аз сабаби ки ӯ ҳам ҳунарманд аст, бисёр маро мефаҳмад ва мефаҳмад ки ин танҳо филм аст ва ин фикрҳо ба ӯ хеле ёрдам мекунад ки рашки худро камтар кунад. фаҳмо, ташаккур. Яке аз лоиҳаҳое ки акнун ба кор бармегардем, яке аз лоиҳаҳое ки ман дар Душанбе, дар Тоҷикистон, шояд берун аз он Сулаймон Сафаровро мешиносанд, ин лоиҳаи шоми Душанбеи ӯ аст. ва аввалин суоле ки ман мепурсам, шояд дигарон ҳам ин суолро борҳо, ҳазорон бор пурсиданд, аз лоиҳаи шоми Душанбе шумо даромад доред ё ин ки на? ман мехоҳам фақат гапи ростша бигӯм, барое ки ҳамин гапи рост тез мерасад ҳам ба мардум, ҳам ба дилҳо. барномаи шоми Душанбе аз соли 2015 то инҷониб ҳар сол тақрибан як маротиба, ё ки дар 2 сол як маротиба, ё ки дар 1 сол 2 маротиба. аз ҳисоби ки бюҷеташ бисёр калон аст. дар як барнома тақрибан аз 10 то 15 ҳазор доллар сарф карда мешавад дар як барномаи шоми Душанбе. ва ман аз ягон барномаи шоми Душанбе 10 сомон фоида дидагӣ нестам. мо фақат 20 ҳазор сомон минус мерем. яъне ки бо ҳолатҳое мешавад ки бо бисёртар, аз сабабе ки лоиҳаи шоми Душанбе сарпараст бигем надошт ва кам дастгирӣ мекардан ин лоиҳаро, ман бисёртар аз ҳисоби худам харҷ мекардем, то ин ки як барномаи хуб ташкил кунем ки ҳадяқал ман умед аз он мебандам ки шояд ягон рӯз телевизион даъват мекунанд, мегӯянд ки биё барномаи шоми Душанберо дар телевизион ба эфир медиҳем, барое ки ягон камбудӣ надорад. аз ҷониби ҳаҷ, сурудхонӣ, барномасозӣ, режиссура,
сценаристика барномаи шоми душанбе камбудӣ надорад ва хуб мешуд ки телевизионо бо мо ҳамкорӣ кунанд ва барномае ки мо сабт мекунем заҳмат мекашем меҳнат мекашем тамоми дигар мардумон биданд барое ки интернет на ҳама кас дорад дар қишлоқҳо дар берун аз шаҳр яъне ки ин камтар душвортар аст ва агар телевизион ҳамкорӣ кунад ҳама шароит пайдо мекунад ки ин барномаро тамошо кунанд. фаҳмо яъне дар маҷмӯъ мо яъне медонем чӣ қадар лоиҳа ҷолиб аст, чӣ қадар ситорагон меоянд иштирок мекунанд. ба чӣ хотир онро амалӣ мекунед? мақсади ин барнома мақсади барнома он аст ки мисол ҳар як оила ягон проблема дорад, ягон ғамгин аст, ягон фикрда хаёлӣ аст, ягон душворӣ дорад. мақсади асосии ман ҳамае ки ман ҳадди ақал 1 соат ё 2 соат мардума табаша болида кунам ва қавлисон настроениашона хубтар кунам. ҳами қадар мақсад дорам рӯи барномаи шоми душанбе ки тамошобино камтар табассум кунанд, камтар ҳолатшон хуб шавад ва вақте ки ба мақсад мерасӣ ва як каса табша болида мекунӣ дига хароҷотша фикр намекунӣ, мегӯӣ ки хай кори хуб шуд. беҳтарин, вале хароҷоти хуб дорад ин рӯҳияи дигаронро болида кардан, агар чунин гуфтам мумкин бошад. наздик мешавем ба лоиҳаҳое ки имрӯзҳо акнун машғулед. ҳафтаи гузашта дар инстаграм дидам ки дар якҷоягӣ бо амина ҳафизова ва макс қосимов ва дигар ҳунармандон лоиҳаи фосилаҳоро ба навор мегиред. ин лоиҳа филми метри пурра аст ё ин ки силсилаи филм аст ва дар маҷмӯъ дар доираи кадом лоиҳа ин лоиҳа амалӣ мегардад? маълумот гирифта мехостем. филми фосилаҳо ин проектро ба ман макс қосимов пешниҳод кард. ин филми кӯтоҳмуддат буд. вақте ки мо сценарашро идеяшро гӯш кардем ва дидем ин кӯтоҳмуддат буд. баъд аз он ки сценариро мо пурра кардем ва дидем ки ин филм аллакай кӯтоҳмуддат меёд, яъне ки полный метр шуд ва ба ин хотир мо ин лоиҳаро оғоз кардем ки сюжеташ бисёр хуб аст, ба ман бисёр писанд омад ва ҳама ин проектҳоро лоиҳае ки мо нав кушода истодаем ном дорад онлайн кинотеатр премьера тж, яъне ки нахуст намоиш тж. ҳама ин лоиҳаҳоро айнан ҳамин онлайн кинотеатр сарпарастӣ мекунад ва ҳаракат кардастем ки бисёр филмҳоро сабт карда дар ин канал ҷойгир кунем. онлайн кинотеатри премьера тж ин франшиза аст, тааллуқ дорад ба як шахси дигар ё ин ки инро аз сифр шумо сохта истодаед? ин лоиҳаро мо аз сифр сохта истодаем. ин лоиҳаро мо 2 сол пеш оғоз карда будем. 2 сол пеш вақте ки ютубро маҳкам кардан ва ҳунармандону блогерону хусусан одамои медиа аз ютуб дигар фоида надиданд, дар ҳамон вақт идея омад ки чӣ мешавад ки мо як сайти худро кушоем ки ҳамаи режиссёрҳо, ҳамаи ҳунармандон, овозхонҳо, блогерҳо омада видеои худро дар ютуб нею дар канали премьера тж пахш кунанд, барои он ки премьера тж ба онҳо 10 баробар ютуб пул медиҳад. вау, бале пешниҳод зиёд, интизориҳо зиёд. интизориҳо зиёд, яъне ки чӣ қадар видеои ту аз назаргузаронӣ, яъне ки просмотр бисёр мегирад, соҳиби автори ҳамон контент, автори ҳамон видео, муаллиф пули бисёр хуб кор мекунад ва рафта дар пули як видеош бо 10 видеои дигар сабт карда меёд. яъне ки агар як филм сабт ба навор гирифт, аллакай ба ҳунармандон дар кор нест ки розыгриш кунанд дар филмҳои худ, мардумро ба розыгриш даъват акнун инро аз ҳунармандон муайян кардан лозим аст. бо баъди ин боз як розыгриши дигар шавад мегӯям ба фикрам. не, аллакай ин чизо зарурият надорад, барое ки розыгриш худаш ин статуси ҳунармандро паст мекунад. барое ки розыгриш ин аз ҳунарманд нест, ин аз одамое ҳастанд ки айнан ба ҳамин кор тааллуқ доранд, ҳамин корро мекунанд. вақте ки ҳунарманд баромада, ман худам як бор ду бор кардагиам ва хеле пишаймонам ин кор, барое ки ин кор ба ҳунарманд зеб надорад. ҳунарманд бояд ҳунар кунад, ягон чиз офарад, ягон чизи хуб пешниҳод кунад ба мардум. ва онлайн кинотеатр мо барои чӣ кушодем? барое ки ягон ҳунарманд бояд дига танқисӣ накашад ки ман спонсор айкиҷо биёбам, ман пул барои клипам айкиҷо биёбам ё ки барои филмам пул айкиҷо ёбам, розыгриш сартиям. аллакай ин чизо аз байн гузашт ва аз байн мегузарад агар мо ҳамамон сарҷамъ шавем ҳунармандо, ин лоиҳаро ҳамакаса дастгирӣ карда пеш барем. фақат инҷа чӣ кор кардан дар кор мисли ки ютуб ҳаст, ба монанд ютуб видеои худро ба мо пешниҳод мекунам, дар онлайн кинотеатр ҷойгирӣ мекунем ва аз рӯи назаргузаронӣ чӣ қадаре ки просмотр гирифт, ҳамин қадар сомонӣ
муаллиф кор мекунад. беҳтарин аз оғози барнома мо зиёд гуфта истодаем, яъне дар мавриди онлайн кинотеатр, ҳамон аввалин онлайн кинотеатр дар Осиёи Марказӣ. Шумо ҳамчун шарик, яъне партнёр фаъолият мекунед ё ин ки функсияи шумо бештар ҳамчун як корманд аст? ман дар ин ҷо роҳбар мебошам ва муаллифи идея. гарчанди болотар қайд кардем ки 2 сол пеш ин лоиҳаро мо оғоз кардем ва дар муддати 2 сол то ондаме ки технически корои ин онлайн кинотеатр омода шуд, мо аз ҷустуҷӯи инвестор будем ва хушбахтона як марди ватандӯст пайдо шуд ки ин лоиҳаро ба ин лоиҳа бовар кард ва дастгирӣ кард ва айни ҳол бошад мо як бора чанд филм ба навор гирифтаистем. Бисёр нафароне ки дар инстаграми ман подписатсия ҳастанд медонанд ки мо як рӯз дар сабти филми фосилаҳо ҳастем, як рӯз сабти филми боре дар душанбе ва ба қариби мо омодагӣ дорем ба сабти сериали кухня ва баъдан универ, яъне ки якчанд проектҳо ва филму ва сериалҳо дар ояндаи наздик моро интизор ҳастанд ки мо ин лоиҳаро бояд оғоз кунем ва ҳамаи ин сериалҳо, ҳамаи ин филмҳо дар онлайн кинотеатр премера теҷаи пахш мегарданд ва аз ҳози бояд мардум мо одат кунанд ки барои чизи хуб тамошо кардан, барои филми хуб тамошо кардан мо аллакай ютуби гӯем ютуби тоҷикии худро дорем ки дигар мо шарт нест ки дар ютуб филмҳои худро партоем ва дар ин ҷо бо сифати хуб метавонанд тамошо кунанд ва аллакай ҳафта сериалро интизор намешаванд, метавонанд ҳар рӯза сериали навро тамошо кунанд. Яъне бо ҳамон низоми pay-per-view ба фикрам маблағ, яъне пардохт вобаста ба тамошои ин ё он навори видеоӣ мегардад. Агар шумо ё алиф дошта бошед, ё душанбе сити дошта бошед, ё мастеркард дошта бошед, яъне ки нафароне ки дар Бразилия зиндагӣ мекунанд, агар мастеркард дошта бошед метавонанд тамошо кунанд, ё дар Америка, ё дар Россия, ҳамчунон дар ин онлайн кинотеатр метавонанд телевизионро тамошо кунанд. Одамон тамошобинон аз дигар кишварҳое ки албатта шумо номбар накардед, аллакай каме дар таҳлука афтоданд ки мо метавонем тамошо кунем. Шумо метавонед тамошо карда. Дар мавриди дигар масъала пурсидан мехостам. Кухня ва универ гуфтед, ин филмҳо бештар монанд мешавад ба ҳамон шакли ситкоме ки мо қаблан ба забони русӣ дидем ё ин ки англисӣ дидем, ба ҳамон монанд мешавад ё ин ки шумо аллакай тамоман як тарзи дигар ба навор мегиред? Албатта Фирдавсҷон, ин тамоман як тарзи нав аст, ин сценарии нав аст, идеяи нав аст. Унҷа умуман дигар персонажҳо ҳастанд ва дигар равиш дорад. ба хотири чӣ мо кухняро омода карда истодаем? Кухня ин рабочий название аст, ин номи кориш аст. Барои чӣ мо интихоб кардем? Барои ки мардуми мо ба маза хӯрданро дӯст медоранд ва ҳаҷбро дӯст медоранд. Мо ба мазахӯрӣ ва комедияро як карда дар як сериалеро пешниҳод мекунем ва сценарияш ва ҳамаи чизаш умуман дигар мебошад ва идеяи нав мебошад ки ба фикрам тамошобинон хуб қабул мекунанд. Дар мавриди универ бошад мо ҳаракат мекунем ки ба воситаи ин проектҳо, хусусан ба лоиҳае ки универ дорем, ҷавононро бо ҳавасманд кунем ки бисёртар дар касбҳои гуногун, яъне ки ҳама рафта юрист нахонаду, мисол бисёр профессия аст ки дар оянда дар зиндагӣ дар кор мешаванд. ҳадди ақал агар сваршикиро одам тонад, дар ягон кунҷи дунё бенон гурусна намемонад. Мисол як сварщика мешнохтам, як юриста мешнохтам, дар Россия ҳар ду онҳо зиндагӣ мекард. Бечора юрист дипломи юрист дошт, ва лекин сварщик ҳунар дошт. бовар мекунед, сварщик ба Галинваген мегашт, ба Мерседеси последни модель ва юрист дар бозор савдо мекард. яъне ки дар зиндагӣ ҳунар ёд гирифтан бисёр ва бисёр муҳим аст. воқеан ҳамакнун албатта бисёр масъулияти муфид ва умуман дуруст андеша кардед албатта бо ин лоиҳа. Як масъалаи дигар, агар филму силсила филмҳо, клипу таронаҳо дар дигар пойгоҳҳои яъне видеоӣ дар ютуб неӯ дар премер тиҷаи насб шаванд, дигар истифодабарандагон маблағи азоҳаққӣ супорида баъд тамошо мекунанд, инро мо медонем, ва он шахсоне ки албатта насб мекунанд, муаллифон, автор ба истилоҳи русӣ, онҳо чӣ қадар даромад мегиранд? Мо метавонем, агар албатта махфӣ набошад, дар мавриди ҳамин тарифҳо маълумот гирем? Албатта тарифҳо ин каме махфӣ мебошад, барои ин ки шартнома карда мешавад мобайни муаллиф ва премера тижи. ҳар видео бо ҳар хел гӯем условиҳо шартнома карда мешавад.
агар оддӣ карда гӯем шумо агар филми худро оварда дар премьера теҷа ё клипи худро суруди худро омада ҷойгир кунонед дар охири моҳ ба шумо статистика пешниҳод карда мешавад ки муҳтарам Фирдавсҷон клипи шумо ё филми шумо фалон қадар пул кор кард ва аз фалон қадар пулаш мувофиқи шартномае ки мо доштем фалон қадар фоизаш аз они шумо ва шумо мебинед ки фалон қадар фоиз бениҳоят пули хуб шудааст ва шумо рафта аллакай ду-се клипи дигар ё ду филми дигар ба навор гирифта метавонед дар ин фоидааш ва ҳам зиндагиятонро пеш бурда метавонед. Дар ин ҳолат качествои филмҳо, качествои суруду клипҳо аллакай баландтар мешаванд барое ки маводе ки шумо офаридед 2 ё 3 баробар ба шумо фоида овард. воқеан дар масъалаи як чизи дигар, яъне ҳастанд сарояндагоне ки навқалам ҳастанд, гуфтам мумкин аст онҳо фаъолияти худро нав оғоз мекунанд ва сарояндагоне ки бо таҷриба ҳастанд, маъруф ҳастанд, шинохта ҳастанд. Албатта тарифҳои онҳо фарқ мекунад ё ин ки ҳама як хел? Албатта тарифҳои онҳо фарқ мекунанд, барое ки мисол Шабнами Сурайё, агар мо бо Шабнами Сурайё шартнома кунем, албатта тарифҳое ки бо Шабнам мешавад куллан фарқ мекунад аз тарифҳое ки бо нафарҳое ки нав овозхон шуданд ё ин ки нав филмбардорӣ карда истоданд. Дар оянда мо ҳатто нақша дорем ки як фонд кушоем. Мисол агар шумо сценарий хуб дошта бошед ба премьера теҷа меоед, муроҷиат мекунед, мегӯед ки ман ин хел сценарий дорам, ҳам хел идея дорам, ба ман маблағ лозим аст ва гурӯҳи корӣ. Премьера теҷа ба шумо маблағ ҷудо мекунад ва гурӯҳи кориро ҷудо мекунад ва срок мемонад. Мисол 2 моҳ шумо дар 2 моҳ омада лоиҳаро бояд супоред ва фоида ва пули худро гиред. Ин гуна шартҳо низ вуҷуд дорад дар ин видеопортал. яъне бисёр як видеопортале мешавад ки ба истилоҳ бисёр функсионалӣ мешавад, яъне ин қадар функсияҳо, яъне оҳиста оҳиста ба Netflix қадам мегузорад, агар чунин гуфтам мумкин бошад. Netflix аст ки мо дар нақша дорем ки сарпарастӣ кунем режиссёронро ва нафароне ки нав овозхониро сар мекунанд, мехоҳанд клип ба навор гиранд, мо метавонем аз ҷониби худ клипи онҳоро ба навор гирифта материалро дар маводро дар онлайн кинотеатр ҷойгир кунем. беҳтарин. Акнун дар мавриди касби юрист гуфтем, ҳуқуқшинос ба фикрам лозим мешавад дар ин лоиҳа низ. Салом шуд. Лоиҳаи премьер тиҷаи франшизаи хориҷӣ аст ё моли ватанӣ? Моли ватанӣ аст. Барое ки агар хориҷӣ мебуд премьере мешуд, премьер тиҷа. Ай мо премьер ҳаст, яъне ки ба тоҷикӣ нахуснамоӣ мешавад ва ба ҳарфҳои лотинӣ гӯем як ҳарфи е охираш нест, премьер ҳаст. Премьер тиҷа ва доминам мо гирифтагӣ дар Google-ам, дар патенташроям гирифтагӣ, лицензиямон ҳамаш омода, ҳамаш қонунӣ ва қоидавӣ аст ки мо аллакай фақат дар сатҳи филмҳо мебошад. Беҳтарин. Ва як масъалаи дигар, нахуснамоиш гуфтед, яъне ҳамчун нахуснамоиш тарҷума мешавад. Премьера инро ҳамагон медонанд. Дар мавриди номи лоиҳа ҳамонро нахуснамоиш нагузоштед? Ман ба чӣ хотир мегӯям? Яке аз киноталорҳои маъруфи кишвар премьер зал аст ки албатта дар сиёма моҳ қарор дорад ва мо ҳамкорӣ кардаем, ба фикрам шумо ҳам ҳамкорӣ кардаед бо онҳо. Яъне мухлисон бинандагон чунин як нофаҳмӣ надошта бошанд. Албатта ки ин ду лоиҳа якҷоя ҳастанд ё ин ки он масъалаҳое ки метавонанд сар зананд. Дуруст қайд кардед. Андеша буданд? Бале, андеша, албатта андеша буданд. Барои чӣ премьерро мо интихоб кардем? Ба хотире ки мо бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамкорӣ мекунем. Мо филмҳоро ҳам аз Ӯзбекистон мегирем ва ҳам аз хориҷи кишвар, аз дигар ҷоҳо. Ва чӣ қадр ки дар боло қайд кардем, премьер тезро метавонанд аз Бразилия ҳам тамошо кунанд, аз Мексика ҳам тамошо кунанд, аз Антарктида ҳам, аз Антарктида, аз хориҷӣ тамошо мекунанд. Барои мо агар мо нахуст намоиш теҷа мемондем, нафароне ки аз хориҷа тамошо мекунанд, барои ки филмҳое ҳастанд ки бо забони русия ҳастанд, бо забони ӯзбекӣ ҳастанд ва барои куллан мардуми хориҷам моро фаҳманд, ба ҳамин хотир мо премьер теҷа мондем ки это международный проект. Беҳтарин, фаҳмом. Яъне посухи худро гирифтем. Як масъалаи дигар. То кушодашавии ин онлайн кинотеатр ки 25 декабр аст, вобаста ба нақша, бояд чанд видео роликҳои хурди видеоӣ бояд омода кунед. Яъне чунин як нақша гузоштаед ки 100 навор ва боз ман намедонам 100 шортси дигар ё ин ки рилс, ногуфта намонад, шортс рилси худро чӣ тавр номгузорӣ кардаед? Ба ҳар нав ин як платформаи дигар аст ку? Бале, дар ин онлайн кинотеатр мо ҳозираш мо дида истодам плани худро 24 проектро ман бояд ба анҷом расонам ки аз ин 24 проект 12таш филм мебошад.
ва бисёри дигараш филмҳои хориҷӣ мебошанд ки мисол баъзе филмҳоро мо аз ҷумҳурии ӯзбекистон мебиёрем ва баъзе филмҳое ки аллакай дар даруни тоҷикистон сабт шудаанд ба монанди Муҳиддин Музаффаров филмҳое ки ба навор гирифтааст мо гирифта дар онлайн кинотеатри худамон ҷорӣ мекунем ва дар ин ҷо роликҳои хурдакак намешаванд, яъне ки шортс рилс ин гуна видео намешаванд, фақат видеои калон, яъне ки документарни филмҳо, видеоклипҳо, консертҳо ва баъдан як проекти бисёр хуб дорем, аналоги наша раша мебошад, яъне ки дар вақташ русҳо наша раша кардан, акун мо ҷавоб метиҳем ба онҳо. Мо бисёр як лоиҳаи хубам карда истодаем ки дар ин лоиҳа айнан ҳамон чизе ки шумо қайд кардед, видеои хурдакак, яъне ки скетчҳо мешаванд ва ҳама ин скетчҳо алоҳида намешаванд, ҳамаш дар дохили як лоиҳа мешавад ки ном дорад Душанбе диёри ман. Инам яъне ки шумо дида истодаед ки аз пес чӣ қадар корҳо аст, чӣ қадар лоиҳа аст ки мо бояд ба анҷом расонем. Мо акун ҳозир 25 декабр гуфта барои худамон суроғ монда истодаем. Мо медонем ки филмбардорӣ ин бисёр заҳмати зиёд ва вақти зиёдро талаб мекунад. Корҳои танзимияш хеле зиёд аст. ба хотири ҳамон мо ҳаракат карда истодаем ки мо 25 декабр кушода шавем. Мумкин як моҳ дер, як моҳ барвақт, ин фақат аз вобастагӣ дорад аз кор. як суоли дигар қабл аз он ки мо каме танаффус мекунем, дар мавриди ҳамкориҳо мо мефаҳмем ки инҷо дар шакли як ба истлоҳ фриланс аст ки албатта коргардон, муаллифон аз берун ба қавли агар чунин гуфтам мумкин бошад ҷалб мекунад. Дар масъалаи танзимгарон ин ҳамон 2-3 нафаре ки ҳама ин лоиҳаҳо ба монанди барф ба болояшон яъне бор мегардад ё ки ман намедонам, ё ин ки аз дигар гӯем монтаж ва умуман он шахсоне ки дар масъалаи танзим кор ва фаъолият мекунанд онҳоро ҳам даъват мекунед. Аллакай маълум аст ки Фирдавсҷон ту худат даруни ҳамин соҳа ҳастӣ ва мефаҳмӣ ки ба навор бардоштан ин як мушкилӣ, вале ин ки танзим кардани корҳое ки ба навор гирифтӣ аз садо сар карда то видеоҳоаш ин бисёр душвор аст, хеле душвор аст. Баъд дар ин ҷо 1-2 ё 5 нафар танзимгар басӣ намекунад. Барои ҳамин дар айни ҳол дар Тоҷикистон чӣ қадар танзимгаре ки хуб аст, кори худро хуб мекунад, мо бо ҳамаи онҳо кор мекунем, бо ҳамаи онҳо ҳамкорӣ дорем, ба хотире ки агар мо ин корро накунем мо ба кушодашавии худ яъне ки мумкин омода нашавем. ва боз дар масъалаи эҷодӣ вақте ки як нафар бо чанд лоиҳа банд мешавад, ҳамон як фикрронии эҷодӣ, яъне тағйирот ва ворид кардани навовариҳо ба як нафар шояд мушкил бошад. Хеле мушкил аст. Барои ҳамин хотир ман якчанд дар командаи мо одам бисёр аст, шахсони профессионал бисёр ҳастанд. Мисол айни ҳол вақте ки мо бо шумо дар ин ҷо суҳбат дорем, як гурӯҳи мо дар маркази шаҳр дар сабти филми фосилаҳо қарор доранд ки дар он ҷо ман ёрдамчии худро дорам ки дилам пур аст ки навор кор пеш рафта истод. Агар ҳама ин корро ман худам кунам, ман мумкин баъд аз як ҳафта девона шавам. Фаҳмидам мумкин аст. Барои ҳамин бояд 5 панҷаро ба даҳон нею дар ҳар як самт яктаи профессионалро вобаста кардан дар кор, яктаи қассобро дар самти худ ва дар болои онҳо шишта фақат чикор кардан дар кор, контрол кардан дар кор, задача мондан дар кор ва қабул кардан дар кор. Кор ки агар хуб шуд қабул мекунед, хуб нашуд мегӯед ки бачаҳо ман ин корро қабул надорам, марҳамат мана буҷет рафта ҳамин сабтро аз нав кунед бо чунин условияҳо. яъне ки команда хуб аст, командаи хуб. ман маҳорати менеҷментро акнун эҳсос мекунед ки истифода бурда истодаед. Бале. ҳар як филм саундтреки худро дорад. дар лоиҳаи фосилаҳо саундтреки суруд таронаи Фаррух Ҳасанов аст ё ин ки на? Бале, вақте ки Макс ба ман ин идеяро пешниҳод кард, ман аввал хостам ки гарчанде ки филмо композитори хуб дорад, баъд Макс ба ман пешниҳод кард ки Сулаймон, бисёр номи хуб мондем, ин номро акай Субҳон Ҷалил пешниҳод кардан, мехоҳам қайд кунам, ташаккури зиёд, бисёр багажи хуб дорам, бисёр марди ҳунарманди хуб ҳастам ва ин номро мо қабул кардем ки Макс гуфт ки биёед Фаррух суруди фосилаҳо бировардааст, ҳаминро мо ба саундтрек гирам. Ман қабул кардам, гуфтам бисёр хуб ки дар ҳамин ҳолат Фаррух худаш ба Макс менависад ки ман сабти шуморо дида истодам, агар суруди ман саундтрек мешуд, ман хушҳол мешудам.
хушҳол мешудам ва маблағ талаб кард ё на? не маблағ талаб накард. ин бисёр муҳим аст. ва акнун дар мавриди дигар функсияҳо пурсидан мехостем. ба беҳтаринҳо, яъне муаллифонро мо дар назар дорем. ҷоизаҳо ба монанди ютуб тугмачаҳои биринҷиву тиллоӣ, шояд боз чорабиниҳои алоҳида дар нақша доред ё ин ки на? албатта дар нақша дорем. мо дар ин аз рӯи сериалҳо, аз рӯи клипҳо, аз рӯи сурудҳо, аз рӯи ҳамин матнҳое ки лоиҳае ки мо дорем дар охири сол, яъне ки имсолнои соли оянда ба монанди оскар гӯем ҷоизасупорӣ мешавад. Не ки дар он ҷо аз рӯи якчанд намуд беҳтарин суруди сол, мисол беҳтарин ҳунарманди кино, беҳтарин нақши асосӣ, нақши дуюмдараҷа, беҳтарин муаллиф яъне сценарист, беҳтарин наворбардор, беҳтарин режиссёр, прорыв года, яъне ки аз рӯи чанд номинатсия, дебют года мисол ба монанди оскар, яъне ки нафарое ки пушти парда кор мекунанд, фирдавсҷон, онҳоро қадр кардан дар кор, режиссёронро, сценаристонро, осветителонро, равшандиҳандаро, звукорежиссёронро, яъне танзимгаро фаромӯш кардем. танзимгарон, садобардорон, ин нафароне ки киноро меофаранд ва бисёр хуб мешавад ки дар охири сол мо беҳтаринҳоро ҷоиза супорем ва инҳоро қадр кунем ки мурғи дилшон кушода шавад ва боз чизҳои хубтар кунанд. вақте ки ҳунар я одама қадр мекунӣ, вай бо чизи хубтар туда пешниҳод мекунад. барои ҳамин албатта дар нақша дорем дар охири сол ҷоиза супорӣ кунем. албатта, яъне ҳунармандон, на танҳо ҳунармандон, яъне коргардон, садобардорон, онҳоро танҳо дар анҷоми филм, яъне ба нақшҳо овоз доданд. Сулаймон Сафаров, яъне дар анҷом набояд бошад, балки дар рафти филм ҳам бошад. албатта қаблан шумо гуфта будед ки филмҳоро ба навор мегиред, дар он лоиҳаҳое ки ба навор мегиред сценарионавис кист? ва ин ҷо боз ба он хотире ки ба фикри шахсии ман, албатта яке аз лоиҳаҳое ки шумо ба навор гирифтед, шояд баъд аз ин сол муносибатҳоямон он қадар ҳам хуб намешавад, Маска, ки ин як филме буд ки ба фикри ман ресурсҳои шумо, захираҳоятон бисёр хуб буданд. яъне на ҳар кас дар як лоиҳа Абдурозиқ, Фарзонаи Хуршед, дигар сарояндагон ва ҳунармандони маъруфро даъват мекунад ва ростӣ мавсимҳои аввал, яъне якум, дуюм, сеюм бошад, то ҷое яъне мушкил буданд барои фаҳмидан. ин фикри шахсии ман аст. Ман метавонам хато кунам, ман ҳатто дониш ва таҷрибаи кор ва фаъолиятро дар синамо ҳамчун коргардон надорам, аммо ин як фикри ман буд ки то ҷое мушкил буд фаҳмидани ҳамон филмҳо. бисёр хуб қайд кардед Фироз. филми Маска, силсила филми Маска барои ман бисёр таҷрибаи хуб буд. ба хотири чӣ ки дар ин лоиҳа чӣ қадр шумо қайд кардед, мо бисёр азоб кашидем. мо аз соли 2021 ин лоиҳаро сар кардем ва ҳафтаи оянда, ҳамин ҳафта рӯзи ҷумъа серияи охирони Маска мебурад. ин 17 ва 18 серияш пешкаш мардум мегардад ва тӯли 2.5 соле ки шахсан ман бисёр азоб кашидам, шумо дуруст қайд кардед, бисёр ҷоҳош нофаҳмо буд. аз хотири чӣ ки мо аз филм бисёр ҷоҳоша буридем, ба хотире ки Абдурозиқ моро падвадид кард, бигем ба қавли Русо аз онбайни филм рафт. мо бо Абдурозиқ нотариальни шартнома доштем. мо аз рӯи шартномае ки ҳозир дорем, мо метавонем Абдурозиқро ба суд диҳем ва дар он ҷо ҳамагӣ ҳаҷми пули филмро гирем. Не ки ман нигоҳ кардам ки Абдурозиқ муваффақ шид, рафт дар хориҷа. ман хирсан шидам. ман гуфтам ки ҳамин бача зиндагиша ёфт, муваффақ шид. қайди се саҳнаое ки бигзор мардум нафаҳм, ман айбари ҳамбо мегзарам, не ки ҳамин бача ки муваффақ шид. ман хирсан, ман ира не судбозӣ мекунем, не суд наметавонем, барое ки тақдириш ҳамин буда. тақдириш ҳамин буда, мо хирсан шидем, ман дигар ягон кор накардам. соли 2024 то ҷое ман медонам шумо умуман гив надоштед ва барои ба навор гирифтани филмҳо аз куҷо маблағ мегирифтед? Умуман сарчашмаи гирифтани пул куҷо буд? саволи зур доден. барои як лоиҳаро омода кардан ва ба навор гирифтан мо тақрибан ба 20-30 то 50 корхона муроҷиат мекардем ки акоҳо моро дастгирӣ кунен, мо филм ба навор гирифтесем, мо шумоям реклама мекунем, мақсад ҳадди ақал фалон қадар маблағи моро мисол дастгирӣ кунед ки мо ҳамин филмро ба навор гирем, барое ки ин барои ватанам хуб аст, барои пешравии фарҳангам хуб аст, моро дастгирӣ кунед. аз 50 ширкат як ширкат мисол мумкин дастгирӣ мекард, мегуфт ки хоб хай мо фалон қадараша метавонем дастгирӣ кунем.
мутаассифона не банкҳо ки ҳамарӯза реклама мекунанд, не дигар ширкатҳои калоне ки мо дорем, номашонро намегирам. Як ширкат буд, як ширкати ватанӣ буд ки мо вақте ки рафтем гуфтем ки мо як филми хуб дорем, барои хориҷа ҳаст, моро дастгирӣ кунед. Бисёр ширкати калони об ҳаст. Гуфт ки мо ба шумо об метем. гуфтем ака мо ташна нестем, мисол ин филм ба об намешавад, мисол моро дастгирӣ кунем ки мо оби шуморо маҳсулоти ватанӣ ки ҳаст хориҷиҳо бинанд. Мо намехоҳем дар филмҳои мо кока-кола истодагӣ бошад ё пепси истодагӣ бошад ё энергетик истодагӣ бошад. Мо мехоҳем ки дар филмҳои мо маҳсулотҳои ватанӣ бошанд. Илтимос моро дастгирӣ кунем, барои шумо ҳам хуб аст. мутаассифона дастгирӣ майлашу бо не дастгирӣ мекарданд, не хуб қабул мекарданд. мо дилшикаста мешидем. тасаввур кунед ки бо як ҳавас мехоҳӣ барои ватан кор кунӣ, ягон чизи хуб кунӣ, аз кисаи худат када наметавонӣ ки охи мисол ҳамаша як қисмша метавонӣ када. барои ҳамин мо фақат даводав пеши сарпарастор рафтан, корхонаҳо ёфтан ки моро дастгирӣ кунанд. ва хушбахтона ин премера теҷи ки оғоз шуд, мо як инвестори гуфтем, як марди ватандӯста ёфтем ки моро дастгирӣ кард ва мо дигар ҳоҷат надорем ки пеши ягон сарпараст бурем ва сари худа хам кунем. Бигзор акун замони фаро расад ки ин ширкатҳо худошон мода бироянд бигӯянд ки илтимос моро дар филми худтон реклама кунед. Бигзор ин замона биёяд ки охир дар филм ягон рекламаро зиёд кардан дар кор нест. филм бояд дарунаш дар реклама бисёр надошта бошад. ин хато аст. ва умедвор ҳастам ки рӯзи фарор месард ки онҳо омада дари моро мезананду мегӯянд ки илтимос моро дастгирӣ кунед. Фақат ҳамин. акнун умедворим воқеан ҳам бозам беҳтару хубтар мешавад вазъият ҳангоми ба навор гирифтани филмҳо ва дигар лоиҳа. акнун мо фаромӯш кардем ки умуман Сулаймон Сафаров сарояндаам ҳаст. рӯзи 28 ноябр аллакай баъд аз 24 рӯз гуфтан мумкин аст. ман дар назар дорам агар аз имрӯз эътиборан яъне мо бо ҳисоб кунем дар Кохи Суруш консерти аввалини шумо ба истилоҳ солни дар нақша доред ва илова бар ин 15 таронаи омодашуда ва презентатсияи албом низ албатта маҳз ҳамон рӯзи консерт баргузор мегардад. омодагӣ ба консерт чӣ гуна аст? омодагӣ ба консерт аллакай шурӯъ шуда истодааст, ба хотире ки ин на танҳо консерт мебошад. шумо дуруст қайд кардед ки ин презентатсияи аввалин альбоми ман мебошад. ин шоу консерт мешавад, яъне ки ҳамаи сурудҳое ки ман дар он ҷо пешниҳод мекунам дар саҳна зинда бозӣ мекунам. яъне ки клипҳое ки мо ба навор гирифтем барои ин сурудҳо, ҳама ин клипҳоро мо дар саҳна зинда бозӣ мекунем. ҳангоми майхона дар саҳна май намешавад охир? Не, майхона умуман дигар маъне дорад. ҳама майхонаро ба монанди дискотека ё бар мефаҳманд. майхонаро вақте ки мо эҷод кардем ва пешкаш кардем, майхона ин умуман дигар маънеро дорад. ҳар як одам дар зиндагӣ майхонаи худро дорад. баъзан одам майхонааш ин хонааш мебошад, майхонааш ин ҷое ки ӯ ором мешавад. баъзе одамо майхонаи худро ин аз умари хаёл мебошад, яъне ки ӯ майро мегуфт, ин философически мегуфт. мефаҳмед, бо ҳамроҳи дӯстон шиштан, дар эҷод кардан дар ҷои корхона майхонаи ҳама ҳар ҷо мебошад. мо дар назар надоштем ки майхона ин дискотека ҳаст. ман ба ҳар дав ман шӯхӣ кардам, аммо намедонистам ки ин қадар як ҷавоб ва посухи ҷиддӣ мегирам. сипос. дар мавриди дигар масъалаҳо вобаста ба консерт, яъне чӣ омодагӣ аст? шояд ба қавли як спойлер як маълумоти пинҳонӣ мегӯяд ки мо дар консерт хоҳем дид ва шояд ин сабаб мегардад ки боз ҳам фурӯши чиптаҳо хубтару беҳтар бошад. ман ният дорам ки ин консертро консерти хайриявӣ кунам. яъне ки чӣ чиптаҳое ки ба фурӯш мераванд, ҳама ин пулҳо бояд ба хайр дода шавад. 100%. аз 100%. хай сухтан дақиқа сухтагием, мо фақат ҳамин филмҳо клипу сурудода сухтагием. шояд ин сабаб шавад ки кори мо бо хубтар пеш равад. ва чизе ки дар ин шоу консерт шумо мебинед, ба фикри ман ҳоло дар консертҳо набуданд ин идеяҳо, ин фикрҳое ки мо ҷорӣ карда истодаем ва нафароне ки мераванд, ман бовар дорам ки пушаймон мешаванд, барое ки дар саҳна бозии зиндаро мебинанд, на танҳо сурудхонӣ, бозӣ,
саҳнасозӣ, саҳнабандӣ, ҳама ин чизоро ба таври зинда мебинанд ва як роҳати хуб мекунанд ба фикрам. яъне як консерти оддӣ не, балки илова бар ин намоиши театркунонидашуда низ мешавад. Албатта шоу-консерт. Шоу-консерт беҳтарин. Ба фикрам аллакай ҳоло бояд дар ҳамон пойгоҳҳои чиптафурӯшӣ эълон бошад, то ин ки аллакай одамон, яъне мухлисон, тамошобинон чӣ қадар тезтар чиптаҳоро гирифта омодагӣ бинанд. Яъне танҳо як моҳи дигар боқӣ мондааст. бале як суруд ба ҳатто ман камтар. акаи Сироҷиддин ваъда кард ки медиҳам ва агар ҳамин мусиқӣ ки дар гӯши манам як камтар кунем, як ду мисраша мехонам. чаро на мо хушҳол мешавем. агар акаи Сироҷиддин дар ҳақиқат ин сурудро ба ман ҳадия кунам, ман бисёр хушҳол мешавам. як ду мисраашро мехонам. ай ки бурдӣ ҳастиямро, ишратамро, мастиямро, монда дар дасти хазонам, ноумедам, саргаронам. به تو آرامش ندارم، تو قرارم، تو بهارم، در غم هجرت اسیرم، گر نمی آیی بمیرم. امیدوار هستیم که این سرود رو ما با طور زنده در کنسرت اجرا میکنیم. сулаймон сафаров дар радиои азия плюс. албатта овози ширин дорад ин меҳмони имрӯзаи мо. воқеан ҳам ҳаловат бурдем аз чунин як замзамаи суруд ва интизорем ки кай Сироҷиддин Фозилов ин таронаро ба шумо пешниҳод мекунад. ин ремейк мешавад, яъне каме иваз мекунед, якчанд порча илова мекунед, чӣ тавре ки сароянда Никрӯз бар таронаи Манижа Давлатова ва Зикриёлло Ҳакимов илова кардааст, ё ин ки як бозхонӣ ба ислоҳ кавер ки танҳо онро мехонед ва халос. бале, танҳо мо аранжировкашро дигар мекунем, суханҳо мемонанд, бисёр суханҳои хуб ҳастанд ки ба дили манро бигем ҷиззас кунонданд. фақат аранжировка дигар мешавад ва матн оҳанг чунин мемонад. беҳтарин. дар мавриди ин лоиҳа низ албатта ба шумо муваффақият хоҳонем. ин таронаро мо 28 ноябр мешунавем. умедворем ё ин ки на? умедвор ҳастам ки мешунавем бо таври зинда. ман ҳаракат мекунам ки консертам инчунин бо таври зинда шавад. барои мо ози омодагиро дида истодаем ва яке аз сурудҳое ки ман бисёр мехоҳам ки дар он консерт садо диҳад, ин айнан ҳамин суруд мебошад. беҳтарин. ва як суоле ки албатта дар фарҷоми барнома пурсидан мехостем, ба назари шумо дар шоу-бизнеси мо чунин вақт фаро мерасад ки сарояндагони мо баъд аз омода кардани албом, ба монанди шумо 15 тарона, яъне баъд аз оне ки албатта албом омода мешавад, ба умеди дигар чорабиниҳо, яъне ман дар назар дорам тӯю маъракаҳо нашуда, бо ҳамин омода кардани албом даромади хуб гиранд. ин дар ҳамон ҳолат мешавад ки вақте ки мардуме ки мо дорем талаботашон дигар мешавад. ози вақте ки умуман кадом тӯе ки наравем, дар он тӯй ҳатто гап зада намешавад, барое ки мусиқӣ бениҳоят баланд ва мусиқӣ дар ҳама ҷо яхел ҳамин тамлақтақатам ҳамин рафтеса тӯе пештара рая бор ба хотири бирон чихе элитна мегузаштанд. мисол дилбараки шохи қалам қошиме ҷон ё ки Далер Назаров. сулаймон, ман интизор будам ки шумо то охир замзама мекунед. ба мисол овардисам, ё ин ки Далер Назаров мебиромада, чӣ хел сурудҳои бомазмун буданд. дар тури мешишти ҳаловат мекардӣ ва мехости ки гӯш кунӣ. ҳозир дар тӯи 5 минут мешидӣ мехоҳӣ тез берун бубурам, як камтар гӯшам ором шавад. аз ҳисоби чӣ? аз ҳисоби ки талаботи мардум ҳамияй. вақте ки ҳунарманд ба умеди тӯяй, ба умеди заказай, не мардум да чизи хуб пешниҳод карда метавонад, сурудҳои хуб, сурудҳои бамаънӣ, вай фақат ба умеди ҳамияй ки як чизи тӯёна бирорум ки пага мара тӯй заказ кунам, ман камтар пул кор кунам, бо бирам як суруди тӯёнаи дига кунам. шумо тасаввур кунед, агар як сол ду сол дига ҳам хеле рафтам гирад, дига ягон таронаи хуб намемонад ки мо гӯш кунем, барое ки ҳама тӯёна мебирояд. охи мо фарҳанги мо фақат тӯёна нест ку, мо опера дорем, мо эстрада дорем, мо реп ҳам дорем. мо тоҷико дар ҳар як равия соҳа муваффақанд. мо фақат бояд як чиза нақапем, бояд умуман ҳама чиза нишон диҳем ки ҳунармандиро даъват кунем ки ба монанди Далер Назаров, мисолҳои Ҷурабек Муродов, ягон чизи хушрӯ, ягон чизи хонад ки меҳмоне ки аз хориҷа дорӣ ҳамо гӯш кунад, ҳаловат барад ки бестен ки тоҷико. ман дар як видео дидагӣ будам, эксперимент рафта истода буд, ба чанд
хориҷӣ суруд монда истабуданд, сурудҳои тоҷикӣ ва он хориҷиҳо бояд угадат мекарданд ки ин кадом миллат аст. баъд суруд амондан ҳамин уфара мондагиян. агар наситили языка набошӣ тумлақта кон гӯёхӣ, фақат фикр мекунӣ ки африканский рафтаистай. ҳавай ҳамон хориҷиам дид мега Африка, вай баранда мега но Африка, Сомали, Алжир не мега охи. О представит кунед вақте ки ту забона надонӣ ҳамин суруди ҳамин уфара тамлақтақ гӯш кунӣ, ту намедонӣ ки вай тоҷик е. Не ки агар як шашмақон бошад ё фалаки хеле кӯҳӣ бошад, як суруди эстрадни хуб бошад, вай хориҷ гӯш мекунад, ҳаловат мекунад, мега ма бояд ира биёвем кадом миллатай. Барои ҳамин мо бояд ҳама жанрро дастгирӣ кунем. дар тӯйҳо ҳам бояд ҳама жанрҳо бошанд. ва баъдан ҳунарманд ҳаракат мекунад ки як суруди хуб бирӯяд ки бирояд дар тӯям бошад, пешниҳод кунад ки мард. Барои ҳамин ин талаботи мардум вобаста ки мардумон бояд дар тӯйҳошон, дар маъракаҳошон фақат фақат ҳамин уфара даъват накунанд, мисол бо ҳунармандое даъват кунанд ки аз жанри эстрада мехонанд. Чтоб тӯям камтар современӣ шавад. беҳтарин. Акнун мо посух гирифтем, сипос мекунем. Ва дар охир боз як платформаи хуб аст барои шумо ки шояд муроҷиат доред нисбати шунавандагон. Марҳамат. шунавандагони азизи меҳрубон, пеш аз он амира қайд кардани ҳастам ки мо шуморо бениҳоят сахт дӯст медорем ва мо пеш аз ҳама аввалин худо ва баъдан мо ба умеди шумо ҳам ҳастем ки шумо моро дастгирӣ мекунед. Чи филмҳо мекунем, чи клип сурудҳо мекунем, фақат ҳамаша мо ба хотири шумо мекунем ва аз шумо фақат камтар дастгирӣ дар кор. Барои ки ҳунарманд агар дастгирӣ надошта бошад, ҳунараш маҳкам мешавад. ҳунарманд агар бидонад ки вай гӯш мекунанд, сурудоша интизоранд ё ки филмоша интизоранд, вай бовар кунед ҳар як суруду ҳар як филмҳош бо хубтару бо зеботар мешаванд. дар кӯчаҳо вақте ки ҳунармандоро мебинед ё дар ягон тарабхонаҳо мебинед ё дар ягон ҷо мебинед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки мисол ҳурмату эҳтиром дошта бошем, барое ки дунёи ҳунарманд дигар аст. вай фақат дар фикри эҷодиш астае ки шумо дар як чизи хуб пешниҳод кунад, як мавзӯи хуб, як суруд, як филми хуб пешниҳод кунад. барои ҳамо фақат мо бояд якдигарро дастгирӣ кунем, дар ягон ҷо якдигаримона пас назанем. Чи режиссёрое ки маро гӯш мекунанд, чи ҳунарманду овозхоное ки маро гӯш мекунанд, мо фақат бояд дар паҳлӯи якдигар бошем ва кори мо пеш меравад. беҳтарин. Сипос мегӯем. Албатта меҳмони имрӯзаи мо дар барномаи Роҳатбар Сулаймон Сафаров, сароянда, ҳунарманд, коргардон, продюсер меҳмон буданд ва умедворем ки дар ҳама ҷодаҳо, ҳама соҳаҳое ки кӯшиш ва фаъолият мекунед муваффақ шавед, чун нияти нек доред ва умедворем албатта шунавандагон низ албатта шуморо шуниданд ва тамошобинон баъд аз якчанд рӯз дар YouTube мебинанд ва албатта онҳо шодӣ шарики шумо мешаванд, ҳам дар албатта хурсандӣ ва дар дигар рӯзҳо албатта пайгири фаъолияти эҷодии шумо мешаванд. Солим сарбаланд муваффақ бошед ва ба шунавандагон низ хайр мегӯем. хайр, саломат бошед. саломат бошед ва бори дигар таъкид кардан мехостем ки дарҳои радиои Азия Плюс ҳамеша барои шумо бозанд. хуш омадед бори дигар. раҳмат кардам. ба шумо сипос мегӯем.